Ба ҳама ассалому алайкум. Бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Санаи рӯз 13 декабр қарор дорем дар молбозори Қумсангир. Дар ин видео съёмка кардем моли майда, буз, така, қушқор, гӯсфанди буғуз, гӯсфанди очабача, бара, ҳама ин намуди моли майда аст. Видеоро то охирша тамошо кунем. Маъқул боша лайк монем. Касоне ки дар канал меҳмон аст, обязательно подписаться кунем. Фикри худтона дар комментарий монед. Видеоро сар кардем. Да молбозори Қумсангир гӯсфандои очабача ина барош, қушқорш ҳам аст, модаш ҳам аст. 2700 2700 муомила дора. Бозор чанди кад ака? Бозор 2400 нарх кадага. Ина барчош. Va bolali qo'ylar Qumsangir mol bozorida 2700 dan deyap savdosi bor. Bozor 2400 dan narxiga bor. Ина qushqo'roy kalon примерно чанд кило гӯшт мекунами? 38 кило. 38 чил гӯшт дора примерно. 22 гуфтеста муомила дора. Бозор чанд шикад? 21 амира кадагая. Иш 23 ҳазор. 22? 22 гуфтесте, на? Надоде, на иша? Иш чанд қа гӯшт мекуна примерно? Примерно, боз я минут. Иш 25, а? 25 муомила дора. Бозор чанд кадира? Бозор 21 кадаги. Ям 38 40 кило гӯшт дора. И такая серка? И чанд пулай? 1500, а? Бозор чанд шикад? Бозор 1200 нарх кадаги. Беҳтарин така. Не серка ёш чанд солаи? Ча бугу? 700, а? Бозор чанд ка? Бозор 600. Бозор 600 нарх кадаги. Чанд кило гӯшт мекуна примерно? Мега 20 кило кунад. Примерно 20 кило гӯшт дора. Хутам гирифтам бигирам? Инай серка инай додар. Моли куҷое додар? Куҷо? Аэропорт, а? Қумсангир ҳами, а? Серкаи Қумсангир. Дар Россия ягон хеш тавр дорӣ? Саломуш бугу. Ина гӯсфандои очабача 2700 гуфтеста муомила дора. 2700 муомила дора. Бозор 2400 нарх кадага гӯсфандои очабачара. Баъд дар инҷа гӯсфандои буғуз ҳам аст. Гӯсфандои буғуз 2000 гуфтеста муомила дора. Бозор 1500 нарх кадага гӯсфандои буғуза. Моли куҷое ака? Моли Ворошилобод. Ина гӯсфандои ёш, ина иш мода 1350, иш қучқор ина 1450 муомила дора. Ё чанде ака? 1600 буғуза қисер. Гӯсфанди буғуз 1600. Бозор чанди кард? Бозор 1300 кадаги. Қучқора чанд кард бозор? Иша 12.5 бозор кадага, иша 11.5 кадага. Як гӯсфандои буғуз 1600 муомила дора. Нечидан қилди бозор? 1350 бозор нарх кадага. 320 аз 350 бозор нарх кадага. Ина ҳамаш гӯсфандои ёши буғуз. Молҳои ҳами Қумсангир коммунизм. Иш қушқор, а? Айҷа истунш полни буғуз, а? Чанд пул ака? 1700. Қучқорай мода? Бозор чандиш кард? Бозор 1.5 нарх кардага. Чанд қа гӯшт дора примерно ака? Мумкин ки на 25 кило примерно гӯшт дора. Ака номер телефон мемонӣ, ягон харидор бурая занг мезанад. Гап занад. 93 696 99. Ина каседа гӯсфандҳои ёши буғуз гарантини даркор боша, занг бизанед, бо маслиҳатҳои даркориам метиҳанд. Адрес ноҳияи Ҷайҳуна, Қумсангир. Марҳамат, занг бизанед, харидоро боша. Ина қучқори ёш фарбе 2.5 ҳазора, 2000 гуфтест. 2000 гуфтест муомила дора. Бозор 1650 карда. Бозор 1650 нарх кардага. Мумкин ки ина примерно 35 38 кило гӯшт мекунад. 35 38 кило гӯшт дора примерно. На қушқор гӯсфанди Калхозобода, ина гӯсфанди не акам. Ака хонадам аста? Хонадам бисёра чандта? Ина қушқор як сола аст? Қушқоро ина қариби як солай. 2000 16 16 муомила дора. Бозор чанди кади ҳар душа? 14.5. Ҳамеша 14.5 кардан. Ва иша чи? 14. Иша 14.5, иша 14 нарх кардага. Иша чи майдатар будай? 12. Иша 12 нарх кардага бозор. Примерно чанд қа гӯшт мекунам ино? Як гӯсфанда қушқорои ёши гарантини. Як қушқорои фарбе 2200 муомила дора. Ина 4 та қушқорай. Примерно 39 кило гӯшт дора. Бозор 2050 сими нарх кардааст. Semiz qo'chqorlar 2200 dan deyapti, savdosi bor. Bozor 2050 dan narx qilyapti. O'zingizdan olib beraymi aka? 38 dan 40 kilogacha go'shti bor mana qo'chqorlar. 950 xarid. Baracha yosh sahar 950 so'm savdo shidaga. Naka dizdaga. Chanqa go'sht dora примерно aka? Ина 950 савдо шидага. Ина барачаи қучқор бара. Ина қучқори калони фарбе 27 теста муомила дора. Бозор 24 25 нарх кардааст. Примерно 50 кило гӯшт дора ина. Қучқори фарбе. Bunisi ham sizdanmi aka? Qancha bu? Bu ham shu narx, ha? Ишам ҳамон нарх 27 гуфтеста, 2700 муомила дора. Бозор ишам ҳам 24, 23.5, 25 нарх кардага. Ишам ҳами примерно 50-48 кило гӯшт дорад. На гӯсфанда оптум савдо ай 1000 сум сар мешавад то 2000 ай. Ҳами така чанд пул ака? Чанд? 2000. Бозор чандиш кард? 1800 нарх кардага. Инаи такаи сафед 2000 гуфтеста муомила дора. И афғони ая? Афғонӣ будай. Бозор 1800 нарх кардага. Гӯсфанди буғуз ҳам аст дуруншта? Нест, а? На гӯсфанда оптум савдо. Ина бузои буғуз, а? Ҳамаш буғуз, а? Чандташ буғуз? Ҳар чориш буғуз буда ина. 850, а? Бозор чанди кард? 850 бозор кард? 750 бозор нарх карда ина. 850 гуфтеста. Ҳар чориш буғуз буда ина.